салом бинандагони арҷманд. дар барномаи имрӯза атрофи иҷлосияи тақдирсоз суҳбат хоҳем кард. воқеан баргузории иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ тавонист ки тоҷикистони соҳиби истиқлолро аз вартаи ҳалокат ва нобудӣ наҷот диҳад. барои баррасии мавзӯъ ба студия устоди донишгоҳи миллии тоҷикистон дӯстмурод хоҷамуродовро даъват намудем. хушомадед ба барнома. аз баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон 30 сол сипарӣ мегардад ва бо гузашти ҳар сол шукӯҳи ин рӯйдоди таърихӣ боз ҳам бештар мешавад. ин аст ки иҷлосияи мазкурро тақдирсоз мегӯянд. ба назари шумо чаро? маълум аст ки дар таърихи ҳар миллату давлат ҳодисаҳое ба вуҷуд меоянд ки барои ин миллат давлат бисёр ҳам азиз ва гиромӣ мебошанд. дар таърихи давлатдории тоҷикон иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин нақшро мебозад. чунки то баргузор шудани иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар назар дорам баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ то баргузор шудани иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон чандин маротиба иҷлосия гузаронид ки натиҷаи дилхоҳ ба даст наоварданд. он ҳадафҳо, он мақсадҳое ки дар иҷлосияҳои пештар муайян карда мешуданд натиҷа намедоданд ва амалӣ намегаштанд. маҳз иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон давати 12 ки 16 ноябри соли 1992 дар шаҳри хуҷанд баргузор гардид аз лиҳози муҳимият, аҳамият ва натиҷа бисёр ҳам дар сатҳи баланд баҳо дода мешавад. ва тақдирсоз будани иҷлосия ҳам дар он аст ки он ҳадафҳо маромҳое ки дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ гузошта шуд он ҳадафҳо амалӣ шуданд. агар яке аз дастовардҳои бузурги иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ин интихоб шудани эмомалӣ раҳмонов ба сифати раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бошад, дигар дастовардҳои иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ин шахсият иртиботи ногусастанӣ дорад. маҳз дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон самти ояндаи давлатдории тоҷикон ё давлати навини тоҷикистон муайян карда шуд ки ин ҳам бошад эълон намудани ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона, қабул намудани рамзҳои давлати ҷумҳурии тоҷикистон ва муҳимтар аз ҳама расидан ба сулҳ ва осоиштагию ризояти миллӣ мебошад. истиқлолият ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ду мафҳуми ба якдигар алоқаманд ҳастанд. ин иҷлосия дар рушди давлатдории миллӣ чӣ нақш гузошт? иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар воқеъ бо истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар як мазмун истифода мешаванд. агар истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба мо мустақилиятро ба давлати ҷумҳурии тоҷикистон мустақилиятро дода бошад, иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ин мустақилиятро асоснок мустаҳкамтар намуд. чунки баъди ба даст овардани истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамагон медонем ки ҷумҳурии тоҷикистон ба вартаи ҷанги шаҳрвандӣ фурӯ рафта буд. ҳокимияти давлатӣ пурра низоми ҳокимияти давлатӣ фалаҷ гашта буд. сохторҳои давлатӣ қариб ки фаъолият намекарданд. ягона сохторе ки мардум ба он умед дошт ин шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон буд ки то андозае иқтидор ва тавоноӣ дошт. ҳамин буд ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари истиқлолияти давлатӣ ба ҳамин пояҳои давлатдории миллӣ, пояҳои истиқлолияти давлатӣ асоси устуворро гузошт. дар ҳамин иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон низоми давлатдорӣ, усули давлатдорӣ аз нав муайян карда шуд. яъне пештар агар мо дар замони ҳокимияти шӯравӣ дар низоми давлатдории парлумонӣ қарор доштем, иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ин низом асоси мустаҳкамтар гузошт ва мардумро бовар кунонд ки дар ҳамин раванд мо метавонем ки ба дастовардҳои дигар ноил шавем. яъне ҳокимияти давлатӣ фалаҷ гашта аз нав устувор шуд. муносибатҳое ки байни мақомотҳои давлатӣ буд барқарор шуд. муносибатҳое ки байни давлатҳо барои муносибатҳои давлатдорӣ зарур буданд аз нав инкишоф дода шуд. давлатҳои зиёдтар ҷумҳурии тоҷикистонро ба расмият шинохтанд ва дигар дастовардҳои ба ин монанд. муҳимтар аз ҳама
яке аз дастовардҳои иҷлосие ки пештар ҳам қайд кардам, ин аз ҷониби раиси шӯрои олӣ эмомалӣ раҳмон садо додани ҷонибдори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ будани ҷумҳурии Тоҷикистон буд. яъне то иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон худи ҷумҳурии Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон намедонистанд ки ба кадом роҳи давлатдорӣ рафта истоданд. чунки ҳар гурӯҳ, ҳар шаҳрванд ба худ идеяи махсусро пеша мекард ё манфиати худро ба инобат мегирифт ки ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳамин гуна давлат бошад. масалан гурӯҳи буданд ки мехостанд ҷумҳурии Тоҷикистон давлати исломӣ бошад, гурӯҳи дигар ҷонибдори боқӣ мондани ҳамчун ҷумҳурии социалистӣ ё дар ҳайати ҷумҳурии иттиҳоди ҷумҳурии шӯравии социалистӣ бошад. ва дар ҳамин иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дақиқ муайян карда шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд роҳи худро барои ҳамчун давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона пеш мегирад ки баъдтар ин нақшаи дар ё ҳадафи дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ гузошта шуда, баъдтар ин ҳадаф дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки 6 ноябри соли 1994 қабул шуда буд, дар модда 1 муқаррар карда шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. ҳамин то имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамин ҳадаф, ба ҳамин мақсад рафта истодааст ва қонунгузории худро ба ҳамин самт мувофиқ кунонда истодааст. масалан яке аз нишонаҳои давлати ҳуқуқбунёд ки дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ муайян карда шуда буд, ин таҷзияи ҳокимият ба ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ буд ки ин ҳам дар моддаи 9 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуд. дигар ҳадаф ё нишонаи давлати ҳуқуқбунёд арзиши олӣ доштани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд буд ки имрӯз дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 5 муқаррар карда шуд ки инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошанд ки ин мазмун минбаъд дар боби 2 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон инкишоф ёфт ки боби 2 Конститутсия масалан ҳуқуқҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангии шаҳрвандонро муқаррар намуд ки ҳадафи он дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ гузошта шуда буд. бинандагони гиромӣ, хотиррасон менамоем ки ин барномаи дар суҳбати олим аст фарогири мавзӯи иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ин ҷо атрофи иҷлосияи тақдирсоз гузориши омода намудаем ки дар идома ҳамроҳ мебинем. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи давлатдории тоҷикон нақши муҳим бозида, роҳи ояндаи дурахшони миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуд. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдири халқу миллатро ба самти некӣ раҳнамун сохт ва на танҳо тифли дар гавҳораи истиқлолиятро наҷот дод, балки роҳи ояндаи онро муайян кард. дар иҷлосияи тақдирсоз баҳри таҳкими давлату давлатдорӣ 74 санади ҳуқуқӣ аз ҷумла 15 қонун, 52 қарор, 6 фармон ва 1 изҳорот қабул шуд. ин иҷлосия баҳри халқи тоҷик ва тамоми тоҷикистониён тақдирсоз буд ва аҳамияти таърихию умуми ҷаҳонӣ касб намуд. зеро ба шарофати ин иҷлосияи таърихӣ оташи ҷанги хонумонсӯзи шаҳрвандӣ ба тадриҷ хомӯш шуда, ҳукумати кунунӣ барқарор гардид ва дар қаламрави Тоҷикистон пойдевори сулҳу субот гузошта шуд. бо шарофати иҷлосияи таърихӣ халқи тоҷик ҳамчун қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ баробар ҳуқуқӣ дӯстии тамоми миллату халқиятро эътироф кард. эмомалӣ раҳмон бо фаъолияти ҳамарӯзаи созандаи худ собит намуд ки боварии мардумро сазовор аст ва сулҳу оромиро ба кишвар бозгардонд ва миллати тоҷикро аз нав муттаҳид намуда давлати тоҷиконро аз вартаи нобудӣ наҷот дод. бузургтарин дастоварди пешвои миллат эмомалӣ раҳмон ин бешубҳа барқарор кардани сулҳи комил ва ваҳдати миллӣ дар Тоҷикистон аст. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйдодест ки бо гузашти 30 сол аҳамияти он бештару бештар эҳсос мешавад. ҳукумати Тоҷикистон дар роҳи фардои дурахшони кишвар ва ба давлати мутараққӣ мубаддал намудани Тоҷикистон қадамҳои устувор мегузорад.
интихоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлоси 16-уми Шӯрои Олӣ ба сифати раиси Шӯрои Олӣ барои рушди минбаъдаи давлатдорӣ чӣ гуна таъсир расонд? бешубҳа гуфта метавонем ки яке аз дастовардҳои иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин интихоб шудани Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дигар дастовардҳои иҷлосия чуноне пештар қайд намудам ба ҳамин шахсият ба шахсияти Эмомалӣ Раҳмон вобастагӣ дорад, чунки маҳз Эмомалӣ Раҳмон тавонист ки бо хиради боло, дониши мустаҳкам, тавоноӣ низоми ё ҷилави давлатдориро дар дасти худ гирад ва ҷумҳурии Тоҷикистонро аз вартаи ноумедӣ, аз ҷанги шаҳрвандӣ наҷот диҳад. мо агар ҷараёни иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро тавассути васоити ахбори omma агар имрӯз мутолиа кунем, мебинем ки ё тавассути телевизион мушоҳида кунем, мебинем ки худи аз рӯзи аввали ҳамчун раиси Шӯрои Олӣ интихоб шуданаш Эмомалӣ Раҳмон дар ҷодаи давлатдорӣ устувор қадам гузошт. ҳадафҳое ки дар пеш гузошт, он ҳадафҳоро марҳила ба марҳила амалӣ кард. яъне агар худи ҳадафҳои иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олиро бинем ки якум агар таъмини сулҳу субот бошад, дуюм баргардонидани гурезагон аз хориҷи кишвар бошад, сеюм барқарор намудани ҳокимияти конститутсионӣ бошад, ба ҳар се ин ҳадафҳо иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ ноил гардид ки ин ҳам саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон дар ин мебошад. доимо баҳо додан мумкин аст ки ва ҷои шубҳаам нест ки маҳз ҳамун санадҳое ки дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ қабул шуданд ва дар он раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имзо гузоштанд, ҳам аҳамияти сиёсӣ, аҳамияти иқтисодӣ, аҳамияти иҷтимоӣ ё аҳамияти фарҳангӣ доштанд. бинед ки худи дар шабу рӯзе ки иҷлосия баргузор гардид, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як фазои ноором буд, лекин дар ҳамин фазои ноором дида аз санадҳои дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ қабул шудан мушоҳида мекунем ки ин ҳадафҳо, ин санадҳо нақшаи дурнамо доштанд. масалан қабул намудани қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи гурезагон, қабул намудани қонун дар бораи андоз аз шаҳрвандони хориҷӣ, шахсони бетаба ва шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, қабул шудани қонун дар бораи додани имтиёзҳо ба шаҳрвандоне ки ба осоишгоҳҳо мераванд, ё дигар қонунҳои ба ин монанд ки аз нақш ва саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмонов дар ин мебошад. дар як баромадашон худи ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон қайд намуданд ки маҳз ҳамин иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки роҳи минбаъдаи давлатдории тоҷиконро нишон дод. маҳз ҳамин ҳадафҳое ки имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба он ҳадафҳо пеш меравад, дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуд ки ин таҳти сарварӣ ва роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон мебошад. сабаб ва зарурати баргузории иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олиро чӣ гуна шарҳ медиҳед? дар воқеъ баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як ноамнӣ, ноосоиштагӣ ба вуҷуд омад. гурӯҳҳо ва шахсони алоҳидаи манфиатхоҳ мехостанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистонро пора пора тақсим кунанд. ҳамин буд ки хатари аз байн рафтани Ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд дошт. гузашта аз ин он иҷлосияҳое ки пештар гузаронида мешуд, чуноне боло қайд кардем, ба ҳадафи гузошташудаи худ ноил нашуданд. дар иҷлосияҳои пештар сухан дар бораи ба вазифа таъин ва бозхон намудани шахсони алоҳида мерафт. дар ин замон зарурияти даъват намудани иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба миён омад. ҳамин буд ки моҳи октябри соли 1992 Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул кард ки бояд иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карда шавад. аз сабаби он ки дар ҳамон шабу рӯз вазъи амниятӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе мутаъддил набуд, ҳеҷ кас амнияти вакилони Шӯрои Олиро кафолат дода наметавонист. аз ин рӯ вакилони Шӯрои Олӣ аз омадан ба иҷлосия дар шаҳри Душанбе худдорӣ карданд
ва ҳамин буд ки иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати 12 2 ноябри соли 1992 дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. нақши иҷлосия барои фароҳам овардани заминаҳои сулҳ ва ваҳдати миллӣ дар Тоҷикистон чӣ гуна аст? иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати 12 ки 16 ноябр то 2 декабри соли 1992 дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, барои таъмини сулҳ, ризояти миллӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон заминаи асосиро гузошт. ва яке аз дастовардҳои иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳамин иборат аст. маҳз дар ҳамин иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи гурӯҳҳое ки мухолиф буданд бо якдигар муттаҳид шуда дар ин иҷлосия иштирок намуданд, ҳадафҳои минбаъдаи давлатдориро пеш гузоштанд. муҳимтарин масъалаи дигар ин буд ки вақте дар иҷлосияи 16 шӯрои олӣ байни ҳам муколама мекарданд, бо ҳам розигӣ медоданд ки минбаъд дар Тоҷикистон бояд сулҳу осоиш, ваҳдати миллӣ побарҷо бошад. ин амалҳо таҳти роҳбарии раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мешуданд ва дар ниҳоят 26 ноябри соли 1992 қонун дар ҳамин иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзи сулҳ ва ризояти миллӣ қабул карда шуд ки худи рӯзи 26 ноябри соли 1992 ё рӯзи 26 ноябр рӯзи сулҳ ва ризояти миллӣ эълон карда шуд ки ин замина гузошт барои минбаъд марҳила ба марҳила даст овардан ба ваҳдати миллӣ ва сулҳи тоҷикон. ҳамин буд ки аз ҳамин иҷлосия маҳз раванди музокирот байни ҳукумат ва мухолифин оғоз шуд. ҳамин музокирот замина гузошт ки мо дар 27 июни соли 1997 ба сулҳ ноил шудем ва дар зери ин санади сулҳ қариб 70 созмонҳои миллӣ ва созмону давлатҳои байналмилалӣ имзо гузоштанд. дар воқеъ таҷрибаи сулҳи тоҷикон яке аз таҷрибаи нодир дар таърихи дунё мебошад. ташаккур барои суҳбат. бори дигар хуш омадед ба барнома. дар маҷмӯъ метавон хулоса намуд ки иҷлосияи таърихӣ тақдирсоз ба фаъолияти қонунгузории давраи навини Тоҷикистони соҳиби истиқлол замина гузошт. масъалаи аввалин дараҷаи бозсозии ватан ва пешбурди рушди иқтисодиро ҳамчун вазифаи асосӣ нишон дод. гузаштан ба иқтисоди бозорӣ ва рушду нумӯи иқтисоди Тоҷикистонро заруртарин масъала ҳисобида, иҷрои онро тақозои замон номид. заминаи таҳкими робитаҳои бисёрсамтаро бо тамоми кишварҳои ҷаҳон ва созмонҳои мӯътабари ҷаҳонӣ гузошт. сохти конститутсиониро барқарор намуда, харобшавии пурраи низоми иқтисодии мамлакатро пешгирӣ намуд ва ба татбиқи дигаргуниҳо дар иқтисоди кишвар ибтидо гузошт. бинандагони гиромӣ, инҷо ба барнома хотима медиҳем. то дидор, солимии комил ба шумо таманно дорем. хайр.